ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисону ҳаводорони барномаи Лазиз ба Аловуддин. мо имрӯз ба барномаи худамон ҳунарпешаи театри вилоятии мусиқӣ масакавӣ ба номи ато муҳаммадҷонови вилояти хатлон, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Меҳринисо Хоҷибоеваро даъват намудаем. хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккур. саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед. Ташаккур. хуш, марҳамат. сухан ба забони ширини шумо. Саломат бошед Аловуддин. Ташаккури зиёд барои даъвататон. Ва ман шукр аз он мекунам ки боз ба Наврӯз расидем. Иди Наврӯз як ҷашни тантанавӣ аст ки зиндашавии табиат, тамоми дашту доманҳо ҳама сабз мегарданд ва ҳар яки моро ба ваҷд меорад. Ин зебогиҳо, шукуфтанҳо, сабзаҳо, ҳамаи ин моро ба як ба дунёи зебогӣ мебарад. Ва ман аз ин фурсат истифода бурда тамоми мардуми Тоҷикистонро бо иди Наврӯз аз самими дил табрику муборак бод мегӯям. Ба ҳар яки онҳо хушбахтӣ, саломатӣ, сарбаландӣ, хонаободӣ ва тамоми муваффақиятҳои зиндагиро барояшон таманно дорам. саломат бошед. ман ба суханони шумо ҳамроҳ шуда ба ҳама мегӯем ки наврӯзатон муборак. хуш ки бошад Меҳринисои азиз. имрӯз мебинам ин қадар чизҳоеро тайёр кардаед. Масалан ман мебинам сабзаҷоту кабутиҳою мевагиҳою, ман ин гӯшту анору, ман ин хуш чормағзу ҳатто тухуму. чӣ хӯрокеро шумо омода кардани ҳастед дар барномаи Лазиз? аз бас ки фасли баҳор аст, иди Наврӯз ҳам ҳаст ва ман хостам ки як хӯроки баҳорӣ тайёр кунем. хеле хуб, хеле. ман дастёри шумо фармоед. ман омодам. хуш. ҳозир мо акнун аз тоза кардан, реза кардани алафҳо сар мекунем. хеле хуш, хеле хуш. шумо ба ман кӯмак мекунед. кӯмак мерасонам. хеле хуб. мана инҷо ман ба шумо метиҳам тахтача. хуш. ман инҷо мо тайёр карда мондем. ман ин алафҳоё, ман ин сиёҳ алафҳо, ҳама алафҳои баҳорӣ. ҳама алафҳои баҳорӣ. инаша неоля. шумо метавонед аз гашничи укроп каме реза кунед. метавонед. мана кордҳо дорем. ман ин кордам кадомеша интихоб кунед? тез аст. ман ба шумо мегӯям. хуш. ман ҳам тахтачаамро гирифта ба шумо кӯмак мерасонам. хеле хуб. пас хӯроки баҳорӣ мана ҳозир омода мешавад бо кӯмаки Меҳринисо. хуш ки бошад ногуфта намонад ки Меҳринисо ҳам овозхони хеле хуб астанд касбӣ ва ҳам ҳунарпешаи театр, яъне он талаботе ки театри мусиқӣ масакавӣ аз ҳар як ҳунарманд масалан чунин талаб дорад. яъне ҳам рақс кардану, ҳам суруд хондану, ҳам овозхонӣ кардану, ҳам оҳанг эҷод кардан. ман борда шумо чанд оҳангам эҷод кардаед дар баробари ҳамкориҳоятон. хуш. ман каме гашниш гирам. метавонед гашниш, укроп. гашниш ва укроп. чӣ сабаб шуд ки шумо роҳи санъатро гирифтед? ман фикр мекунам ки дар дили ҳар як нафар ҳамон аз хурдӣ саркард анамон касб ё ҳунаре ки вай интихоб мекунад, аллакай вай дар дили вай ҷой мегирад. бале. вақте ки ман дар мактаби миёна мехондам, хеле хурдака будам, синфҳои 2, 3, аллакай 4, аллакай сурудхонӣ мекардам. ман ёд дорам дар синфи ё якум будем ё ки дуюм ҳамроҳи Дилбар Сулаймонова дугонам суруде доштем ки бантикчаҳомо бастагӣ, муҳакамо бофтагӣ буд, дутагӣ майдаҳак будем, лекин суруд мехондем. суруд ки ба ду нафара дует буд ҳамроҳи Дилбар Сулаймонова. бале як суруди аҷоибам буд. як мисраш дар ёдам ҳаст. мегуфтем ки суруди кӯдакона ки буд. ҷон уку ҷон кор накардӣ чаро, ҷон уку ҷон кор накардӣ чаро, дарсата тайёр накардӣ чаро, дарсата тайёр. хел суруд ду каса хади Дилбар Сулаймонова мехондем. аллакай мо дар маҳфилҳое ки дар театр дар худи шаҳри Конибодом. бале дар шаҳри Конибодом дар мактаби миёна вақте ки мехондем, аллакай дар кружокҳои ҳаваскории мактаб баромад мекардем. саҳначаҳо бозӣ мекардем, суруд мехондем. баъд хонаи пионерон буд. дар он ҷо мо бо ҳамроҳи Дилбар навохтани рубобро ёд гирифтем. дар як маҳфили навохтани рубобро хонаи пионерон буд. баъди дарс бо ҳамроҳи дугонам Дилбар мерафтем якҷоя дар ин кружоке ки мо
рубоб менавохтем. ногуфта намонад ки ман ҳам Меҳринисо Хоҷибоеваро ва Дилбар Сулаймоноваро аввалин бор аз тариқи телевизиони он вақта дар мактаб мехондам. Як кадом маҳфиле буд, барномае буд, шуморо даъват карданд. дугонаҳо ба фикрам буд ва даъват карданд. шумо як суруд бо рубоби қошқарӣ ҳар дуятон дар дастон буду, як кадом таронаеро хонда будед. ватане модари ман меҳрубонам. бале ман фикр мекунам хубро монда метонем алафоро андозем дар дег. намак мепартем деги бузургтар гирем. шояд дар ин деги бузургтарро ҳам мегирем. ҳозир шумо гӯед ки аввал кадома шумо интихоб кунем? биёд аввал набошад ё ки барои хӯриш онро барои хӯриш монем, барои ғизоямон инҷо. хеле хуб. Меҳринисо бинед, агар обаш камтар бошад? обаш камтар. Хуш. ман инҷо об тайёр дорем. илова кардан дар илова мекунем. бинандагони азиз, донишкадаи фарҳанг ва санъати ба номи устод Мирзо Турсунзода на танҳо ба Меҳринисо касби овозхонӣ ва ҳунарпешагиро омӯхт, балки як сабаб шуд ки дар он ҷо Меҳринисо бахти худро пайдо кард. яъне ҳамин Меҳринисо, яъне ки шумо дар донишкада ҳам ҳунар омӯхтед ва тақдир будааст ки дар он ҷо масалан шумо бо устоди бисёр азизи мо, коргардони хеле хуб Бурҳондин Раҷабов, ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон масалан шинос шуде, ҳамсабақ шудеду ва масалан ҳамсари шумо шуда метавонед. бале хуш, боз як деги дигар лозим аст, набафкам. ана мера мондам тайёр. мана як деги дигар. хуш, мана як деги дигар аст, омода аст барои ҷӯшидан. шумо дар инҷо мо дар инҷо дохтем сабзӣ, мурғ ва картошка. хуш. дар инаш метавонем лаблабӯи сурх. хуш. баъд тухморо метавонем андозем. бале, чунки пӯсти тухм аст ва зар. хеле хуб. мо омадем бо ҳамон лаҳзаҳое ки шумо масалан дар симои устоди азизи мо Бурҳондин Раҷабов интихоб, ё ки ва як кас интихоб карда, симои шумо яке аст, масалан ҳамсафари ояндаи худро дар зиндагӣ. хеле шуд ки аз курси дуюм аллакай мо якҷоя этюдҳо тайёр мекардем. бале, этюд ин як саҳнаи хурдаке ки аст ки масалан бесухан ё ки бо сухани хурдак, бале, як пораи аз зиндагиро намоиш медиҳед. хуш, дар донишгоҳ. аз ҳамон ҷо аз ҳамон ҷо ки дӯстиятон сар шуд, ишқу муҳаббату эҳтироматон то имрӯз. хуш, мо мана инҷо ҳалқаи омода аст ин хӯрокҳо. Меҳринисо, ман борида бо шумо дар як сафари ҳунарӣ будам. бисёр сафарҳои ҳунарӣ мо якҷоя будем. масалан мо бо намоишномаи масалан худи Лакупак, бо чандин намоишномаҳои дигар мо якҷо фаъолият кардем, кор кардем. масалан худи намоишномаҳои ки дар театр таҳия шудаанд. ба фикрам дар шаҳри Бустон буд, Чкаловск, ёдатон бошад, як намоишнома ба анҷом расиду назди шумо як хонум меомад ки он кас он вақто мудири фарҳанги шаҳри Бустонро, Зебунисо номашон хато накунам, Зебу Каримова, агар хато накунам, пештон омадану як бо муҳаббат дастаи гул додану як суханони гарифтан, як сурудатонро ба ёд овардан ки ҳамин суруд, ман бисёр ошиқи ҳамин суруд ҳастаму дар хонаам замзама мекунаму ёдатон бошад. бале, ин дар бораи суруди дилам гум мезанад буд. умуман ин суруд бисёр як шӯҳрати хубам пайдо карда буд. бале, ман фикр мекунам ки мухлисонам маро санъати овозхониамро дар назар дорам. бо ҳамин суруд бештар шинохтан маро. ва ин суруд ростига вақте ки эҷоди ки ҳис кардем дар бораи таърихи суруд, шеъри Аскар Ҳаким аст ва ҳамон вақт дар
маҷалла баромада буд ва ман ин шеърро аз маҷалла гирифта будам ва оҳанги онро астона маҷаллаи замони тоҷикистон шояд бошад ёки бонувони тоҷикистон ҷумҳурият тоҷикистон рӯзномаи ҷумҳурият тоҷикистони советӣ шояд ҳамон вақтҳо солҳои агар хато накунам солҳои 1984 буд 85 ҳамин хел буд мисраҳояш мисрош оҳанга бар ин шеър Афсона Гулматов оҳанг баста буд ва Шодравон Маҳмадалӣ раҳматуллоҳ онро такмил доданд. бисёр оҳанги дӯстдоштании хубеам баромад. Як пора аз ҳамун замзама мекардед, аз ҳамун суруд бисёр дарақат суруди ҷону дил. бале мерасӣ бар ёди ман ҳар гаҳ дилам гум мезанад вар зиёдам меравӣ ногаҳ дилам гум мезанад ман ба ҷои ҷони худ ҷони туро мепарварам чун зи ҷонам мешавам гаҳ дилам гум мезанад оҳ дилам гум мезанад анамиқад сар мешуд пешназарам гӯ бисёр маҳфилҳо ки якҷоя мешинему сурудхонӣ мекунем чашмону ҳолати устод Бурҳонӣ Раҷабов пеши назарам омад. Шумо мебинед чӣ қадар бо як дар мафтуни садои шумо мешаваду чашмоашон дигар хел мешаваду чӣ қадар сарашона меҷонад роҳат мекунад. Баъд нагуфтан омад Меҳринисо Хоҷибоева ки оилашон ҳамунар пешаи шоистаи Тоҷикистон халқи Тоҷикистон Бурҳонӣ Раҷабов ҳастанд. Гоҳ он кас ҳам мутриби хуб ҳастанд, ҳам менавозанд, ҳам асбобҳои халқӣ, ҳам аккордеон ба фикрам хеле навз менавохтанд. ва хуб ки аз ин оила боз мисол се писари ба дунё омаду ки ҳар якте онҳо ҳам санъатро дӯст медоранд. Ман дар назар дорам яке аз онҳо коргардони касбӣ аст Парвизҷон хатмкунандаи хатмкунандаи аввал донишгоҳи ҳунарҳои зебо аст баъд дар шаҳри Москав дар як донишгоҳи масалан фарҳангу маданиятро хатм карданд. Коргардони саҳнаҳои оммавианд, коргардони касбии саҳнаҳои оммавӣ ҳастанд бо ҳамроҳии Маҳмадалиҷон Ҳабибзода якҷоя хатм кардам. Як ҳолатро ба ёд меорам. Меҳринисо шумо ин ҳолатро фаромӯш кардед. Як ҷо яке аз дӯстони шумо ба ман нақл карданд ки масалан Меҳринисо дар саҳна ҳунарнамоӣ карда истодааст, рол бозӣ карда. Бале ман намедонам ман чӣ кор кунам. Саҳна дар онҷо дар паси саҳна дар кунҷи саҳна дар гавора Парвизҷон хобидааст. Бале 6 моҳа буд Парвиз. Давида рафта лаҳзае ки ба он кас шир додан бошад шираша метиҳад бо Давида омада боз саҳнаро идома метиҳад. Яъне бо шир андарун шуду ҳам бо ҷон ба дар шавад. Бале ҳамин хел аст муҳаббат ба санъату ба ҳунар дар дили Парвиз бар ҳамин ҷо гирифтааст. Умуман ман фикр мекунам Меҳринисо шумо яке аз ҳамун фидоёни касби хеш мебошед. Шумо ман медонам ки дар вақти хатм кардани донишгоҳ ҳам бисёр даъватҳо ҳам шуда буд ки шумо масалан дар пойтахт монед ё ин ки масалан ба вилояти он вақтаи масалан Лелинобод вилояти Суғд равед дар театрҳои он ҷо кор кунед. Лекин интихоби шумо маҳз ба гармии водии вахш нигоҳ накарда театри мусиқии масакавӣ ба номи Атто Муҳаммадҷонови шаҳри бохтар Қурғонтепаи он вақта буд ки шумо интихоб кардеду мондед аввалин асосгузорони театр. Бале. ҳозир фаршро омода мекунем. ман шуморо дар саҳнаи касбӣ вақте ки як намоишномаи рӯи саҳна баромаду шумо нақши хато накунам Гулзираро дар намоишномаи Тӯи бедомоди Шавкат Халилов бозӣ мекардем. мо мактаб бачаҳоро овардам ба театри навтаъсиси масалан мусиқи масакавӣ ва дар онҷо як суруди хеле хубам аст ки он вақтое ки айёми мо баҳорон буд мисли ҳозира Наврӯз мо вақти ошиқ будему шумо як суруди бисёр дуэти хуберам хондед, ошиқона буд. Бале, суруд бисёр суруди шинам бисёр зебо буд. Ин бар эҷоди
шодравон Азам Солиев. Азам Солиев буданд ва бисёр сурудҳои хубам навиштагӣ буданд. Матна Асади Ҷума Қудус буд. بسیار دو کسه میخونیم شما وام میخورن آنها وام میخورید و یک بعد تو دل من بودایی بله اون کس میگن تو دل من بودایی جان و دل من بودایی هم دل و هم تن بودایی هم دل و هم رنگ بودایی جان و دل من بودایی هم دل و هم تن بودایی هم دل و هم تن بودایی الان خیلی سر میشد بسیار سرود عجایب بود دیگرم داشت که بر من از عشق جهان بر من از عشق جهان بله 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 بعد کس می بر من از عشق جهان بله بسیار عشق فقط دسترس است دولت عشقی تو بس است عشقی بزرگم هوس است همین صوت‌ها رو باید از نو زنده کرد بسیار صورت‌های خوشرو بود آهنگای بسیار خوشرو بود در همین نمایشنامه بله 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 مهرنیسو اینا میتونم پرتویم یعنی پرتویم هم میتونیم یک تکم نیست بس نخود پرتوفتن در کار مهرنیسو نخود انداز بله پور همش رو نه حوزه میپرتویم میبینیم هیچ سیر نخوتک شد سیر نخوتک خیلی میپرتویم سیر نخوتک شد بله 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 من خوراک ما سیر نخوتک شود بویش بسیار بله بله علاقه با مشروم بوی بهار بهار آمد علفهای بهاری بله یک پیاز بس است که یک تا دیگر هم کنید من بر افغانی دنبال مرحبا یعنی در این غذای ما غیر عادی است یعنی در اینجا افغانی دنبه چیز در اینجا در کار میشه با فرش خشکی باشد بغیر از آنمون بسیار میکنند به دنبه و به فرش این رو از کی شما آموختید از خودتون تجربه خودتون از کانی بودم من تجربه خودم بله نگفتنم مهرنیسو شما با شاگردی نظم دارید در پختنی خوراک بسیار خوب آشی پلاو شما دعوت کردید من قبول کردم شما آشی پلاو میپزید آقای برهانیدین رجبوف بهترین پزنده آشی پلاو آب اندازم باید نبیاد نه حالا زیربکش تیار نشده است ما میرم باز زیربک شده نه حالا این هم گپ در زیربک علوودین جان زیربکش نقص بیار شما بله بله من گفتم این مکتبی یک خیلی خوب است بله بله خوب که باشد بینندگان عزیز خاطررسان میکنم که روز در برنامه لازیز با аловуддин هنرپیشه خلقی تاجیکستان مهرنیسو حاجیبویوا اشتراک دارند خوش آمدید باز یک بار دیگر با یک خوراکی غذایی مثلا بهاری و خورشی که حالا آماده است برای مثلا جوشیده ایستاده است که ما اون رو بعد خواهیم چشید و دید خوش ما یک بسیار وقت تحلیل میکنیم میبینیم که مهرنیسو شما در کار و فعالیت خودتون همچون هنرپیشه همچون آوازخوان بیشتر به شما کارگردان ها از آغاز فعالیت کاریتون کدام نقش ها رو مثلا به شما پیشکش میکردن مثلا کمی میخوام در این باره یک خاطره سو شوی از بس که تئاتر ما تئاتر موسیقی مسکوی است برای این بسیار نمایشنامه‌ای رو روی صحنه میموندیم که سرود بسیار داشتن هم سرود میخوندیم هم رقص بود برای این من بیشتر به من همون نقش‌های لیریکی رو اون وقتا که جوان بودم پیشنهاد میکردن و میدادن و در اون من از بس که آوازخوانی که میکردم بسیار نمایشنامه‌های همون نقش‌های آوازخوانی رو به من میدادن مثلا در توی بیداماد گلزیره رو بازی کردم بله خاطررسان کردیم بله در مثال نمایشنامه انا خوب چپه بود بعدی توی بیداماد قسم دوم همین نمایشنامه خوب چپه بود بله اونجا هم بسیار سرودهای
аҷоиб дошт. Оҳангсоз Маҳмадали Раҳматуллоев буданд ва бисёр оҳангҳои Фато Одинаев бо он кас ҳамкорӣ кардаги ҳастем. Дар Фато Одинаев дар намоишномаи Набираи боғбон буд. аз Зарифи бод, Аз Зарифи бод, бале. Баъд боз намоишномаи Арши Малалан ҳаст инҷа буд. бале бале намоишномаи нақши Гулчеҳра Арши Малалан, бале медонам ки мо дар Арши Малалан кор кардем, фаъолият кардем. хуш, аз ҳамин намоишномаҳо нақшҳое ки шумо гуфтед, Аршин Малалан, Намераи боғбон, Али Масхарабоз намоишнома, яъне як силсила намоишномаҳое ки рӯи саҳна омаданду шумо дар онҷо бештар яъне ки нақшҳоеро медонед ки дар онҷо ҳатман овозхонӣ хондани қаҳрамон ёки Ҳусейни Аробакаш буд. Инҷа ҳам суруд дошт. Бале, ҳама бисёри намоишномаҳое ки суруд доштанд, нақшҳои асосиро ба ман медоданд. дар ҳақиқат бисёр мушкилтар буданд. Дар ба ёдам меояд ҳамин намоишномаи Аршин Малалан ки дар онҷо сурудхонӣ, овозхонӣ ва он чизе ки эҷод кардааст худи ҳам муаллифи асар, ҳам оҳангсоз ва ҳам шоир Узейр Ҳоҷибекови озарбойҷонӣ ки масалан яке аз шахсиятҳои бисёр классика ба ҳисоб меравад, яъне ки як шоҳасари классикии театрӣ ба шумор меояд. Дар онҷо шумо нақши Гулчеҳра бисёр ба қавли ҳофизо арияҳои бисёр мушкил буд барои ки баланд буд, нотаҳои баланд мерафт, пардаҳои бисёр баланд дошт. ҳаминро месароидед ва ман бисёр дар тааҷҷуб будам ки ҳатман мо инро чӣ хел аз одаш баромадему ин намоишномаҳои саҳна баровардем. Баски дар намоишномаҳо зинда мехондем он вақт. Дар намоишномаи Хоби чапам сурудҳое буд ки бисёр пардаҳои баланд, нотаҳои баланд мерафт, авҷҳои баланд дошт суруд ва декоратсия доштем ки мо як болохона буд. Ман бояд микрофон дар дастам, ҳам болохона давида баромада дар ҳамон баландӣ ҳам овози зиндагӣ ҳамон суруда мехондам. бале дар Хоби чапа дубор дар Хоби чапа медавидам, нафас мегирд, лекин ҳамин баромада боз зинда ҳамин сурудҳоро мехондам. Суруди ҳамон нақш ки дар ман буд, суруд ҳамонро месароидам боз дар онҷо. хуш, аз ҳамин қадар воқеаҳо, намоишномаҳои Хоби чапаро ба ёд овардем, намоишномаи Аршин Малалан, намоишномаи масалан Набераи боғбон, Ҳусейни Аробакаш, яъне як силсила намоишномаҳое ки шумо дар онҷо масалан овозхонӣ кардед. худи Авлиё ва Осӣ намоишномаи дигаре буд, аз Михаил Варфарамеев. бале ягон воқеа, ягон чизе ба хотиратон ҳаст, яъне ки ба қавли рӯзҳо аз хотираи ҳунармандон, актёрон, мисол онҳо рӯзҳо мегӯянд ки байки, ягон воқеае ки масалан ногоҳ пайдо мешаваду баъд аз ҳамон ҳолат баромада наметавонӣ, ёки ягон чунин воқеа ба фикрам ҳатман буданд дар фаъолияти эҷодии шумо? Агар шумо ёд дошта бошед, мо ҳамроҳ ба вилояти Бадахшон сафар карда будем. Сафари ҳунарӣ доштем бо намоишномаи Лаку Пак ва дар ноҳияи Шуғнон хато накунам баромад доштем. Дар вақти рафтани намоиш зал тамом ҳамин хел пур буд. Агар ёд дошта бошед, тамошобин бисёр буд ва дар байни намоиш ҳамча чизе шуд ки шумо чизе гуфтед ба ман бафирам. Аз ҳамон намоиш буд, аз нақшатон буд, чӣ хеле кардед ки ҳамин хел мара ханда гирифт ки дигар ҳамин қадар мекунам, гапама гуфта наметам, суханама гуфта наметам. Баъд ахир нашуд, баъд дар пушти шумо паноҳ шудам. Дидам ки тамошобин ҳамроҳи мо ҳама хандида истоданд. борҳо аз ин корҳоям аз устод Бурҳонӣ Раҷаб ҳам гап сарзанӣ шунидем, чунки ман баъзе вақт ягон чиз илова мекардам ё ягон мегуфт ки Аловуддин фақат бенағма, яъне дар ҳамун чорчӯбаи ролят фақат чӣ кун. Ман баъзе вақт ягон шӯхие мекардаму ба фикрам дар онҷо ман як чанд ибораи ба забони шуғнӣ гуфтем ба фикрам, мардум писанд карду, баъд як чиз илова кардем ва аз ҳамин ба ваҷду ба ханда омаданд мардум. ҳатто ба ман ҳам ҳамун яке аз ҳамун суханҳои шуғниро ёд дода буден, агар ёдтон бошад. бале.
бале яъне ки вақте ки даратон бошад хозгорҳо меоянду бале бале ва мо чӣ мегӯянд мо аз рӯи забони масалан аз рӯи забони дабатро мегуфтем ки норозигимон рав гӯша масалан аз назарам дур бош рӯят сиёҳ ҳамина бо забони шӯхӣ мегуфтем нигоҳ мекардем мегуфтем ту петстер ва тамошои боз ба ваҳш мемуданд ҳамон ба як тарзи боз ба тамошобин наздик кардани худи бозӣ аст. бисёр писанд меомад вақте ки бо забони онҳо мегуфтем. мо ҳозир метавонем фаршҳоро ба дег андозем. аллакай вақти андохтани фаршам шуда? Бале. Хеле хуб. Метавонем ҳозир фаршҳоро андозем. Кушодам. Агар шумо бад биёд ман шумо агар меқапидед ё ки не дошта нест. Меҳринисо мо ба фарш ягон тухм илова накардем. Фақат намаку зираву қаламфур. Бале. Пиёзам илова накардем? Не. Шуд. Чунки бисёр вақт пиёз метавонад ҷудо кунад. Бале. Хеле хуб. мо метавонем ки инро баланд кардем. Баландтар кардем. Ман метавонам барои хӯриш ҳасибро аз чӣ гузарондан гирам? Топтарошак, бале. Хош, ман ба шумо шумо кадом машин интихоб мекунед барои тайёр кардани хӯриш? Хӯриш мо аввал тайёр мекунем, баъд дар лале ҳаст ки вайро чӣ мекунем. Метавонед натед ман ба шумо ҳасиб дар инҷо хуш. Ин ҳасиб. Хуш. Ин барои хӯриш аст? Бале. Чормағзам барои хӯриш аст? Бале. барои хӯриш, бале. мо чӣ дорем дар онҷо? мо чормағз дорем. Чормағза мо метавонем гузаронем. Анор. Анорро метавонем майда кунем. Анорро дона мекунем. Аловуддин ҷон ҳаминаша мемонед инҷа шумо ё ки дар бараш дигаша бед авай кунем. Чормағза кунем. ман анорашо майда кардан мегирам. ман аллакай он барои хӯришҳое ки мо сабзаҷоту тухму дигар маҳсулотҳоро гирифта будем аллакай омода аст ва Меҳринисо ҳозир онро аз турбтарошак ба қавли мардум гузаронда истоданд. хотиррасон мекунам ки дар барномаи Лазиз бо Аловуддин дар пешаи халқии Тоҷикистон Меҳринисо Хоҷибоева иштирок доранд. мо ду нав хӯрок ғизо тайёр кардем. Якаш ғизои баҳорӣ, яъне бо аловҳои баҳорӣ, бо чарбуи гӯспанд, яъне думбаи гӯспанд, бо фаршҳои бисёр, яъне гӯшти қима кардашудаи ва инчунин мана бо хӯришҳое ки ман инҷа шумо мебинед. Масалан мана лаблабуи сурх, сабзи, худи картошка, онҷа мебинам чормағз ҳатто. Хеле хуб, ҳама чӣ омода аст. Ва албатта гӯшти мурғ. ин барои хӯриш аст. Барои хӯриш. Хуш. Анорам барои хӯриш аст мебинед? Анорам барои хӯриш аст. Хуб, ина барои шумо. Ина ба шумо медиҳам. Ин барои чӣ аст барои мо? Ин мо байни анамин чӣ ба мемонем ки ин ба мисли ҳамон чӣ мешавад?
дастпона хӯриши барина. дастпона яъне ин хӯриши мо ном дорад дастпона. خوش بینندگان عزیز، من خوراک تیار کرده مهرنیسا تیار شد و خوریششون هم آماده است که دستپانه نام دارد. خوش وقتی اکنون کشیدنی همین خوراکی که ما در انتظارش بودیم بویش به مشاممون رسیدت اشتها می‌آورد. آماده است در این فصل بهار با نکهت زیبای علف‌های بهاری. خوش که باشد مرحمت وقتی کشیدنش شد. بله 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 اگر انا خوش مهرنیسا من از توصیه شما رو اجرا کردم. گفتید که اگر غذا تنوک باشد پس این چکه رو غوض‌تر کردم. من غوض‌تر است، خطا نکردم. من کاسه ها هم آمادند، قیمه ها پختند، قیمه های ولی گوشتی میکشیم خوش خوراک من. ببینید که من بسیار تقدیر خوب دارم. در کشیدنشون در کبدشون 4 قیمه آمد. نه خودش هم لکه پخته است، خیلی خوب. من کمی چکه کنم. چکه میریزیم از دولش باز. یک قاشق چکه و کمی کبوتی. اینجا ماندم خوش دیمش. دوستان عزیز، بینندگان عزیز، هواداران برنامه لذیذ با الووددین، پس از چند ما باز برمیگردیم به این آشخانه بسیار خوبی ما و لحظه های بسیار خوب چشیدن خوراکی با مزه بهاری. نمایش چی مونده؟ مهر بهار. مهر بهار، بله مهر بهار ماندیم چون که مهرنیسا مهمان ماست و خوریش بسیار خوب بود. ببینید اینقدر زیبای دستپانه. خوش با ما باشید عزیزان. هواداران برنامه لذیذ با الووددین، لحظه های فرا رسید که ما غذای تیار کرده مهرنیسا رو حاضر میچشیم و خوریششان رو و با همراهی شما بسیار یک بها میگذاریم. تنها نمیچشم، مهرنیسا مرحمت خوش که باشد. من در اینجا این نام این خوراک رو ما مهرنیسا با یعنی یک علف بهاری می پورا کردم با قیمه، پورا کردم با دیگر محصولات، با نخود و با کمی دنبه گوسفند. خیلی خوب گوشت قیمه بله کنید چشیدن بیریم. خوش این نامش رو مونده مهر بهار. بسیار خوب است مهر بهار. نخودش پخته باشد یا نه اینم حتما چشیدن در کن. نخودش پخته است؟ نخود آب میشد. دوستان عزیز، قیمه باز طعم ایلاوگی پیدا کرد. قیمه‌اش رو هم میچشیم. بهترین به مثل قیمه‌ای که در درون برگ تاک مزه‌ش هم خیلی بسیار عجیب. و فکر کنم در اینجا هم زیره و هم موچ و هم قرنفل. بله بسیار خوب. در حقیقت خوراک مهر بهار این خوراک تیار شده است در حقیقت با مهر و با یک محبت و با یک همون گیاهای بهاری. خوش من اکنون نوبت چشیدن خوریش دست پانم خیلی زیباست. نمیخوای که این رو یک کمی
ҳаракат мекунем. марҳамат, шумо ҳам ҳамроҳ бошед. Меҳринисо, яъне аллакай онҳо ба худашон ҷабида гирифтан, на? Бале, бале. خیلی خوب خیلی خوب тамошобинони азиз, имрӯзҳо дар сартосари кишвар ҳама мардуми шарифи тоҷикистон наврӯзи байналмилалиро пешвоз мегирад, ид мекунад ва ҳама шукргузорӣ мекунад аз ин тинҷию, аз ин фазои сулҳу, аз ин хушбахтӣ ки дар имрӯзҳо дар кишвари мо аст. ва ман мехоҳам Меҳринисо шуморо бор дигар ташаккур гӯям барои омаданатон ва дар ҳақиқат ҳамин мисраҳо пеши назар меояд ки зи кӯи ёр меояд насими боди наврӯзӣ аз ин бод ар мадад хоҳӣ чароғи дил барафрӯзӣ. хуш ки бошад. чӣ таманноёте доред? ба мардуми хушиқболу сарбаланди тоҷик гуфтанӣ ҳастам ки наврӯзи хуҷастапай ба ҳамаи шумо муборак бошад. бори дигар наврӯзро хушомадӣ мегӯем ва ба ҳар як хонадони шумо наврӯзи хуҷастапай бахту иқбол, файзу баракат ва хушбахтиҳои зиёд биёрад. наврӯзатон муборак. хуш ки бошад азизон. наврӯзи байналмилалӣ муборак бошад.